Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Русия. Зикрулло, мо Аҳ, медонем ки шумо дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия таҳсил мекунед. бале. Давоми ҳамин донистанҳои моро шумо пур мекунед ҳозир. Дар кадом ихтисос мехонед? Кай рафтед? Чӣ гуна рафтед ва барои чӣ махсус Русия? Здравствуйте, меня зовут Амир Зикрулло. Я бы хотел рассказать вам, какой язык программирования стоит выбрать новичку. Почему именно я об этом рассказываю. Я уже 5 лет изучаю программирование. Я получил много мест в областных, в республиканских олимпиадах по программированию. Я хорошо знаю, какой язык в какой сфере больше всего используется. Соли 2021 ба ин донишгоҳ дохил шудам. Донишгоҳи ИТМО ном дорад, номи кӯтоҳшудааст. Хоб ман тариқи квотаи Россотрудничества ба ин донишгоҳ дохил шудам ва дар квота мо аз якчанд этапҳо экзамен гирифта ба ин ҷо роҳ ёфтем. ихтисоси ман нейротехнология ҳаст, яъне мо барномаҳоеро месозем ки барномаҳо мисли одам фикрронии худро доранд, яъне онҳо омӯзиш меёбанд ва худро ташаккул медиҳанд. Мо ин хел барномаҳоро месозем. мақсади асосӣ аз интихоб кардани ин донишгоҳ он буд ки ман пеш аз дохил шуданам ин донишгоҳро медидам ва ба ман бениҳоят маъқул буд. Ман бо хатмкардаҳои ин донишгоҳ алоқаманд шуда аз онҳо пурсида будам дар бораи донишгоҳашон ва дар Русия ин яке аз беҳтарин донишгоҳ дар соҳаи яъне барномасозӣ мебошад. Барои ҳамин ман ин донишгоҳро интихоб кардам. Квотае ки шумо онро гирифтед, чӣ имкониятҳо метиҳад ба шумо ба ҷуз аз оне ки таҳсили ройгон доред ҳозир? Боз чӣ имкониятҳо дорад? Квотаи Россотрудничества як имконияти бениҳоят хубаш ин аст ки ба ҳамаи шахсоне ки ба донишгоҳ дохил мешаванд, онҳоро новобаста аз баҳои мехондагиашон то замоне ки дар донишгоҳ таҳсил мекунанд бо стипендия таъмин мекунанд. Яъне одатан дар донишгоҳҳое ҳастанд ки мисол стипендия ягон 4 ёки 5 ҳазор рубл мегиранд шахсони бо баҳои 4 5 таҳсил мекардагӣ, аммо ҳангоми баҳои 3 гирифтан онҳоро аз стипендия маҳрум месозанд. ва квотаи Россотрудничества новобаста аз баҳоҳо ин стипендияро ба донишҷӯён додан мегирад. Ин бениҳоят имконияти хуб аст. Чанд рубл аст стипендия? Стипендия дар донишгоҳи мо 4000 мисол ҳаст барои яъне бигем донишҷӯҳое ки бо баҳои аъло мехонанд ва боз ҳаст стипендияҳое ки барои шахсоне ҳастанд ки бо ҳар намуд олимпиада дохил шуданд ва онҳо боз то 10-15 ҳазор стипендия мешавад. Дар донишгоҳ он чизе ки мехоҳед бидонед дар дохили касбатон омӯхта истодаед? Ба фикри шахсии ман мо бениҳоят чизҳои лозима хонда истодаем, барои он ки яъне хеле ки ман гуфтам мо барномаҳое хоҳем сохт ки барои тарзи фикрронии худро бояд дошта бошанд ва дар донишгоҳ мо фанҳои мисли дискретная математика мехонем ки ин худаш ҳамаи анализ кардани информатсияро ба ҳар намуд шаклҳои бигем формулаҳои бо истифодаи формулаҳои математикӣ алгоритмҳо ба мо ёрдам медиҳад ки мисол информатсияро анализ кунем. Бисёранд ин хел фанҳо, мисол статистика мо мехонем ки барои ихтисоси ояндаи мо, барои ҷойи кор ёфтан ба мо бениҳоят ёрдам медиҳанд ва бале ба мо донишгоҳ бисёр ёрдам медиҳад ки дар оянда касби худро ёбем. Если вы хотите идти на веб-разработчика, на веб-разработчике тоже есть два основных областей. Есть фронтенд разработчик, есть бэкенд разработчик. Кто такой фронтенд разработчик? Вот все, что вы увидите, когда заходите на сайт, весь этот дизайн, все это зависит от фронтенд разработчика. А бэкенд тогда что? Бэкенд, получается, это задняя часть сайта. То есть все функции, все передача данных, все запросы, все, что мы не видим, но оно работает, это бэкенд. Если вы хотите идти на разработчика игр, то есть геймдев, на геймдева вам
больше всего подходит язык программирования, скажем, C-Sharp. Почему C-Sharp? Потому что C-Sharp, знаете, этот язык был придуман именно для разработки игр. Чтобы хорошо знать C-Sharp, лучше начать с малого языка, то есть с C++. Это очень хороший язык для начала. چی مشکلی ها هست در دانشگاه، در درس ها، در مناسبت با استادان؟ من یگان مشکل هست؟ ҳангоме ки ман нав ба русия омада будам, ман аз забони русӣ танқисӣ мекашидам, чунки ман ҳарчанд мефаҳмидам, аммо сухангӯям сустар буд, барое ки ман мактаби англисиро тамом карда будам ва ба ман англисӣ гап задан осонтар буд нисбат ба русӣ. Барои ҳамин ман дар семестри якум аз ҳамин ҳисоб каме мушкил буд барои ман дарсҳо, аммо дар ҳозир аллакай хеле осон шудагӣ, дигар мо ягон танқисӣ намекашем аи ҷиҳат. масъалаи хобгоҳ чӣ қадар аст? масъалаи хобгоҳҳоям ҳамин бинои хобгоҳ як хато накунам 4 ё 5 та бино дорад. мо дар бинои рақами 2 зиндагӣ мекунем ва ҳар як бино хобгоҳҳояш шароиташ хуб беҳтар шудан мегиранд ва қиматтар шудан мегиранд. хобгоҳи мо хобгоҳи миёна, яъне средни ҳисоб мешавад ва хобгоҳи мо нархаш 1100 рубл дар як моҳ ҳаст ва моро бо хобгоҳ бо пасельня бельё ба русӣ мегӯем. пасельня бельё ҳар ҳафта мисол бо ҷои хоб, ҷои гарм, кухня барои тайёр кардан, ошхона барои хӯрок хӯрдан, бо ҳама ҳамин чизо донишҷӯро таъмин мекунад. ҳозир шумо дар ҳамон ҳуҷраатон ҳастед, Михаил? бале, ман ҳозир дар ҳуҷраам қарор дорам. ҳозир шумо ба мо гуфта метавонед ки масалан ҳамон компютере ки дар пушти шумо аст чанд терабайт памят дорад, оперативкаш чанд аст, чи аст? ман характеристикаш мегуфта. ман дар соли кории ман ман хидм ба барномасозӣ бисёри вақти ҳамин рӯзо машғулам ва иҷа ман ноутбук баъд монитори дуюм монда насб кардагим, барое ки кор хубтар аст ва ноутбуки ман процессораш Core i7 поколенияи 8, памяти оператсионӣ 8 гигабайт ва аз 2 та жесткий диск дорад, памяти яъне SSD 128 гигабайт ва жесткий диски HDD 1 терабайт аст ва бениҳоят хуб аст барои кор кардан. оперативкаи 8 барои барномасозӣ суст нест? барои барномасозӣ 8 гигабайт средни ҳисоб мешавад, барое ки барномаҳои барномасозӣ дар ҳақиқатан на он қадар вазмин ҳисоб мехӯранд, аммо барои монтаж 8 гигабайт камӣ мекунад, барои агар монтаж истифода барем, аммо барои барномасозӣ мешавад. салом дӯстон, ман Амирик ва ман мехостам ба шумо нишон диҳам ки ман ҳамчун средни программист аз кадом намуди ашёҳо истифода мебарам. рафтем. ана инстолли ман сар мекунем. мушак, подключаи ба тарзи USB Bluetooth беспроводной, клавиатура, подключаи ба тарзи Bluetooth внутренний, тоже беспроводной, наушники AirPods Pro, очки барои защита, кубик Рубика, кабел зарядник, флеш-карта 16 гига барои ягончи установка кардан, стикер пад барои идеяро навиштан ва дар часпондан, монитори дополнительный ва ноутбук худаш. ҳамин қадар чиз тамом. он стикое ки дар пуштатон часпондагед ва ёҳо чианд? яъне данҳо чӣ менависед ба қавле? стикерҳо ман дар рӯи ҳамин столи кориам доим ягон намуди стикер дорам, барое ки вақте ки ман бо ягон проекти калон кор мекунам, яъне барномасозӣ ҳам хел ҳаст ки ба як шиштан муддати дароз кор мекунем ва камтар одам яъне бигем хаста мешавад ва фикр карда наметавонад.
аммо мешавад ки вақти ягон кино тамошо кардан ё ин ки вақти ягон бо ягон кори дигар машғул будан дар сари одам ягон идея меояд ва ман ҳамон идеяро дар ҳамон замони омаданаш ман нависта насб мекардам ки фаромӯш накунам. барномасозӣ худаш дар ҳаёти шумо кай пайдо шуд? барномасозӣ ман синфи ҳаштумин сар карда будам дар мактаб ҳамроҳи устодам Наботов Беҳрӯз маро ба ҳамин соҳа дохил кард устодам ва аз ҳамон синфи ҳаштумин сар карда ман то айни ҳол омӯзиш мекунам ва соҳа ба ман бениҳоят маъқул аст ва ман аз барномасозӣ мекардагиам фақат ҳаловат мебарам. Барои ҳамин ман инро интихоб кардам. дар вақти синфи ҳашт буданатон аз чӣ оғоз кардед барномасозӣ? маро аввал устодам алгоритмҳоро омӯзонд ки алгоритм яъне чанд намуд мешавад, чӣ хел алгоритмҳо вуҷуд доранд ва баъд аз забони барномасозӣ Паскал сар кардем. якчанд рӯз он забонро омӯхта баъд ба забони барномасозӣ Python гузаштем ва то айни ҳол ман дар ин забон барнома менависам. дар бораи проектҳое ки шумо кор кардаед ё ки кор карда истодаед, яъне аллакай дар кори барномасозӣ шумо фармоишҳо мегиред, лоиҳаҳо ҳастанд? бале ман мешавад лоиҳаҳое ки ба ман менависанд бачаҳо дар ҳар намуд группа ва форумҳо дида ба ман менависанд ки ягон намуди масъаларо ҳал кардан лозим аст ё ин ки ягон код ҳаст ва ягон камбудӣ дорад ва онро ислоҳ кардан дар кор аст ва ман худам проектҳои бо сохтани телеграм бот бисёр дорам. Яъне масалан моро аз донишгоҳ ягон проект медиҳанд ки онро мо бояд бисозем, командная работа гуфта, мисол се кас якҷо шуда мо ягон проект месозем. дар соли гузашта мо ҳам хеле телеграм бот разработка карда будем ва аллакай ман худам проекти васеъ карда истодаам ва ман онро ҳамчун проекте ки ба мо яъне ёрдам медиҳад ки худро танҳо ҳис накунем. Яъне ин мантиқи сунъӣ дар дохили компютер мешавад ки бо мо хоҳад ба забони тоҷикӣ суҳбат кунад ва моро дар корҳоямон ёрдам медиҳад. ман ин проектро дар замони ҳозира ман разработка кардастам. умед дорам ки ба наздикӣ тамом мекунам. дар бораи ҳамин гап занед, ин чӣ хел аст, чӣ хел ба сари шумо омад ки бояд шумо якта дӯсти маҷозӣ барои одамон бисозед? ман бисёри вақт дар хобгоҳ танҳо менишинам ва мешавад вақте ки ман ба дӯстонам занг мезанам, ягон кор дорам ва ягон ё ин ки ба ман ягон кор лозим мешавад ки ман корҳоям зиёд аст, вақт намеёбам. Мисол аз ягон кас ягон ёрдам талаб мекунам, онҳо мегӯянд ки бахшиш мо вақт надорем ва ман боз аз соли гузашта ман ҳамроҳам дар донишгоҳ доим як блокнот мегардонам ва мешавад вақте ки ягон кори ғайриёдӣ мешавад, ман дар он ҷо как заметки гуфта дар он дафтар менависам ва ман ба сарам омад ки мешавад ки ҳамаи инро якҷо карда мо дар компютер кунем ва ба болои ҳамаи ин компютер бо мо гап занад ва ягон кори дигарро иҷро кунад. Масалан ягон коре ки мо дар Google Quest доданда мисол худамона ғам надода, фақат ки ҳамон барномаро бигем ки масалан дар Google ҳамин хел саволро ҷустуҷӯ кун ва он худаш бояд ҷустуҷӯ кунад ва кори моро бениҳоят осон мекунад ва вақти моро ҳам сарфа мекунад. Барои ҳамин ман хулоса баровардам ки ин хел барнома ба мо дар кор аст ва айни ҳол ман онро сар кардам. як моҳ пеш ман онро сар кардам ва аллакай кор карда истодам аз болояш. номаш чӣ аст ина? ман номашро номи як аниқ намондам, аммо проектамро ман ҳамчун My Friend AI мондам, яъне дӯсти ман. AI ин кутобшбаи Artificial Intelligence, яъне искусствени интеллект мешавад. дӯсти ман мантиқи сунъӣ, яъне ман ба ҳамин хел гуфтам, хел номро мондам. ина агар шумо тамом кунед,
ба ҳама дастрас мешавед, ки махсус барои худатон аст? ман мехоҳам ки онро ба ҳама дастрас кунам, яъне ҳарчанд ҳозир он фақат яъне версияи компютери дорад, ман мехоҳам онро ҳамчунин барои телефонҳо ҳам яъне версияашро бикунам, чунки ман фикр мекунам он ба хеле одамҳо ёрдам хоҳад кард, махсусан бо он ки ин забони тоҷикӣ аст, яъне барои он забони хориҷро донистан зарур нест. дар бораи имкониятҳояш бигӯед. Масалан, ҳозир шумо ҳамуна фаъол мекунед дар компютертон ва мегӯед ки масалан дӯсти ман дар Google барномаи болро бикоб. Вай мекова, шумо да метиҳед тамом? Вай мисол ҷустуҷӯ мекунад ва ба ҳамаи ҳамон результатҳои яъне бигем ёфтаашро ба мо списекша мода нишон медиҳад, ки мо дида яъне результати мо дар кoriша интихоб кунем. Ё ин ки як имконияти дигараш ки мисол дигар ин хел замед ки навиштан зарур намешавад, мо просто мегӯем ки як фикр дар сарам омад, инро дар баъзаи додаҳо навис, он мегӯяд ки чӣ нависам. Мисол мо мегӯем ки ин хел чиз шуд, вай сабт мекунад ва мепурсад ки кай ин кор шуд. Мо рӯз ва соати онро менависем, мегӯем. Яъне шарт нест ки мо рӯзашро нависем, ки ҳатто агар имрӯз бошад мо нависем 10 январ, мо фақат имрӯз менависем, он худаш фаҳмида онро мисли 31 январ сабт мекунад ва имкониятҳои бениҳоят зиёд ман бар он илова карданӣ ҳастам, фақат ки разработка кардан давом додан дар кӯра. Фақат чанд вақти дигар мегирад амин кори амин, яъне то кай пурра тамом мешавад? ман фикр мекунам ки ин вақти зиёд мегирад, чунки маро дарсҳои донишгоҳро хонданам лозим мешавад. Мисол айни ҳол мо дарсҳоямон камтар ҳаст, яъне фақат экзаменҳо ҳастанд. Барои ҳамин ман метавонам шишта камтарак айболи барнома кор кунам ва вақте ки дарсҳо сар мешаванд, ман боз вақтам камтар мешавад. Барои ҳамин вақти камтар дарозтар мегирад. аммо ман кӯшиш мекунам ҳарчи тезтар барномаро тамом карда ба одамон пешниҳод кунам. дар Инстаграм ҳозир шумо яке аз нафарое ҳастед ки контенти фоидаовар месозед, яъне бисёр фишкаҳои телефонҳо, компютерҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ, барномаҳоро меомӯзонед барои бачаҳо ва ин бисёр хуб аст. Чӣ хел дар фикратон зад ки ҳамин корро шумо сар кунед? Системаи дуи чия ва чӣ хел мо адада аз системаи даҳӣ ба системаи дуи бигзаронем? Рафтем. Системаи дуи як намуд системаи ҳисоб мебошад, фақат ки аз ду рақам 0 ва 1 иборат аст. Барои ҳамин системаи дуи мегӯянд. Дар компютер ҳамаи информация дар ҳамин система обработка мешавад. Чӣ хел ягон адада мо аз системаи даҳӣ ба системаи дуи бигардонем? адади мехостагимона мо менависем ва то замоне ки ҷавоби бақияш 1 мешавад, баъда тақсим кардан мегирем ва вақте ки мо дар охир ҷавобимонро гирифтем, ҳамаи ҳамин ададро мо чапана менависем ва ҳамин мешавад адади мо дар системаи дуи. Ман мехостам ки якчанд шогирд гирифта онҳоро биомӯзонам. Ман хостам аз блогерҳои номдор реклама харам, аммо ба ман як дӯстам Ҷовид, он блогер ҳаст ва то ҳозир маро дар корҳоям ёрдам мекунад. ӯ ба ман насиҳат дод ки ту контенти худатро соз дар Инстаграм, яъне видеоҳои худатро кун ва авторияи худатро ҷамъ мекунӣ. Дар давоми 2 моҳ метавонӣ курси худро сар диҳӣ. Ман фикри ӯро гирифта бо истифода аз таҷҳизотҳои ӯ, яъне камера, равшании гуногун ва аз ҳамин таҷҳизотҳо истифода карда ман видеоҳои худро сабт кардам ва хушбахтона баъди 1 моҳи видео кардан ман активро дидам ва ба ман бениҳоят одамони зиёд ҳамроҳ шуданд, яъне видеоҳои маро тамошо мекарданд ва ба ман менавистанд ки бародар бисёр кори хуб, ба ман савол бисёр медоданд ва барои ман ин як чизи маро хурсандкунанда буд, ки ман як одами дигарро ба саволаш ҷавоб дода, ман онро ёрдам карда истодам. И чизои нодаркура немедленно ай компютерот удалит кард. Кнопкаи пуск хати эра межахем, префетч мезанем. Медонем дадани ин папка ҳама чиза виделит карда удалит мекунем, барое ки ҳар як чизои ки дар ин папка ҳастанд
файлҳои нодаркоранд ва ё кори компютерда беҳад халал мерасонанд. Так шо ҳамаша виделит карда удалит мекунем, кори компютермон хеле тезтар мешавад. 4 ё 5 рӯз пеш курси омӯзишии барномасозиро ман сар додам ва аллакай одамони худро ҷамъ карда аз имрӯз дарсро мо онлайн сар мекунем. чанд шогирд ҷамъ шуд? 10 шогирд гирифтам, барои он ки аз ин зиёдашро фикр мекунам қиинтар мешавад дарс додан. 10 шогирд гирифтам, чунки ин таҷрибаи аввалин аст дар дарсҳои онлайн. ман пеш дарс дода будам, шогирд бисёр доштам, аммо дар мактаб, яъне ман онҳоро аз пеш дида ҳамроҳашон кор мекардам. дарси онлайн ин якум таҷрибаи ман аст, барои ҳамин ман 10 шогирд гирифта дарсамро сар карданиам. баъди ин курс худо хоҳад боз курси дигар сар дода ҳамхел омӯзонда мегирем. ин курс дар як моҳ чанд соат дарсӣ аст ва маблағаш чӣ қадар аст? курси 2 моҳ мегузарад. ман то охири моҳ сохтани ҳар намуд проект ва телеграм ботро ба иштирокчиён нишон медиҳам. дар як ҳафта мо 2 дарс, дар ҳолатҳои лозима 3 дарс метавонем кунем ва нархаш барои ҳамин 2 моҳ якҷоя мо 399 сомонӣ аниқ кардем. ин корое ки шумо зикр карда истодед, таҳсиле ки ҷараён дорад, хуб дар оянда ба фикри худатон бо ҳамин касбу ҳамин кору ҳамин равиш барои кишвари худамон, барои мардуми худамон боз чӣ хизматҳо карда метавонед дар оянда пас аз хатм? мақсади асосиам пеш аз дохил шудан халқи тоҷик, агар аниқтараш гӯем, халқи шаҳри Кулобро каме дар ин соҳа шинос кардан аст, чунки вақте ки ман дар шаҳри Кулоб калон шудам ва ман бисёр ба шаҳри Душанбе мерафтам ва ман медидам ки дар он ҷо марказҳои омӯзишӣ зиёданд ва халқ ҳам бениҳоят аз технологияи нав бохабар аст ва истифода мебаранд. Аммо дар шаҳри Кулоб аз ин соҳа камтарак қафо мондаанд, насли наврас, яъне онҳо шавқу завқ надоранд ба ин соҳа. Ман мехостам ба онҳо нишон диҳам ки яъне ояндаи барномасозӣ чӣ хел ояндаи хуб дорад ва ҳамаи онҳо низ шанс доранд ки инро интихоб кунанд. ман мехоҳам ки дар шаҳри худам ягон маркази омӯзишӣ кушода халқро дарс диҳам.